дар парламенти тоҷикистон ба кодекси маъмурӣ оиди иҷро накардани фармоиши президент раҳмон ислоҳот ворид намуданро таклиф карданд ки ҷазои ҷаримавиро тақозо мекунад тибқи хабари агентии иттилоотии озодагон санаи 21 ноябр ҷазои ҷаримавӣ барои шахсони воқеӣ аз бс то чил нишон дод ва барои шахсони мансабдор 80 нишон доди ҳисобӣ муайян шудааст шахсоне ки ба иҷрои фармоишҳои роҳмон мамониат мешаванд онҳо низ ҷарима хоҳанд шуд аз соли нав эътиборан андозаи нишондоди ҳисобӣ 50 сомонӣ хоҳад шуд алҳолл 40 сомонӣ аст бинобар ин ҳаҷми ҷарима аз 10 то 500 сомонӣ хоҳад шуд